یک گپا گفتم زمین کفید گیرو. نامشو نفهمیدین کی؟ فلان حاجی. نامشو نمیدونم اکجون حاجی گفتن شد زمین کفید گیرو. من گفتم من به مردم روزیم گفتم به این گپ شما نگفتید. چی میگه؟ میگه که تو بارینا میگه بشوره میگه خوی میگه اینا مهمان شام میگه چند پول در کره لیکن تو دروغ نکن دختر میگه میگه بیا خب مهمان شام رشاد کنن پول تا میگم خالی گفت سعی. من خود دارم مگه من این کارا کنم میشه که ما زندگی من میبرم لیکن کارا نمیکنم. من گوهی او رو توزه میکنم لیکن کارا نمیکنم. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, имрӯз як масъалаи хеле муҳим да гап мезанем ки ин масъаларо бояд мо гап занем. масъала бо як модари мо рух додагӣ аст, модари тоҷик. рӯзе ки мо аз спецприёмник меомадем дар роҳ як модар занг зад ва хеле аз гапзаниш маълум буд ки гирья кардагӣ аст. модар вақте қатимо гап мезад гуфт ки бемории коронавирус шидагӣ ҳастам. скори помощ занг задем, скори омада моро больница овард ва 3 та кӯдакам дар хона тоқа мондагӣ аст, 3 кӯдаки хурдсол. пурсидем ки рақамҳои моро якҷо гирифтӣ? хай гуфт ки аз шабакаи алабун гирифтааст, аз бачаҳо. вале гуфт пеш аз шумо як нафари дигар занг задем, як бобои ҳоҷира. ма имина бораи ҳамаи видео кардестам ҳозир. ай бобои ҳоҷӣ вақте ки мега ки мо касал ҳастем, бобои ҳоҷӣ мо да кӯмак мекунем ки намекунем, рақами шуморо баъзе шиносо додан. ин бобои ҳоҷӣ мон гуфтааст ки ман кор табуд мекунам ба шарте ки шаб қатима меҳмон мешавӣ. барое ки шумо фикр накунед ки ман гапҳои дурӯғ гуфтестам, ман ҳатто ҳамон садои модара мемонам, худтон гӯш кунед, худтон бифаҳмед. ҳоли дар давоми навор ма бар ҳайрат мондум ки як модаре ки коронавирус аст, 3 фарзандаш дар як хона мондагӣ аст бесоҳиб. ту ба кадом ақлат ҳоҷӣ шуда мегӯӣ ки ман кори тура буд мекунам, як шаб қатима меҳмон мешавӣ, ман тура табобат мекунам, ки пулта метим чанс мекунем ба ту дар кор боша. ин модар мега ман замин накафид ки ман дига будром қатъи ҷои занг задагим гирья мекуна, садош ҳаста мемона, худтон гӯш кунед. рости гап дига сар поли вайрон шид. як чанд бар дар оқати биромадем, кӯмак кардем, модара кӯмак кардан аниқтараш бародаро. ҳоли модар аз больница ҷавобш додан, гуфтан давоми тавбата хона да мекунӣ. мо тайёр будем ки пули больницаша тием. модар барои мо ба мо муроҷиат кард ба хотире ки мо пули больницаи вая тием. як рӯзша 3,5 рубл гуфтиянаш. врачо як рӯзда 3-4 бор болои сараш омадиян, ситеза кардиян, бечора дига тарсида аз больница берун мекунанд. ман гуфта коронавирус як тарафи 6.25%, як тарафи 6.50% мега сафед шудагӣ буд. коронавирус як тарафи 6.50% бай шудагӣ, як тарафиш 25%. духтарона пневмония гуфтестано? ҳама коғазои анализом результатом ҳаст дастунда. анализаша партов, ҳама чиша партов мо дидем. хулосаи гап модара кӯмак кардем, ҳоз дар хонаша дорувоша гирифтан, табобатша давом дода истай. худо хоҳад иншаалло нағз мешава. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. акай ҳабибулло, ҳазор раҳмати худо дар ҳар як дору ҳамино аз 1800 сар мешавад то 3200. як ман ҳамин доруи ки ман мехӯрам як рӯза як бори, ин як пачкаи ҳамин 3400 сар мешавад то 5800. 30 таблеткаш метавонед раибо бинед. мо занои ба номусем, мо садру ҳиҷоб қатъиан бошем, 3 фарзандам дошта бошем, мо мерем як кори уруса меҳнатша мекунем, мо лекин ҳаққу ҳалол фақат. бародаро бурдан дар хонаш барои кӯдакош продукта ҳам бурда супоридан. ин масъала ҳам ҳал шид, лекин ман муроҷиат мекунам ба ҳамин намуди дар нохунак ҳоҷиё. шумо ҳоҷин, намедонам шайхи ёки ягон гарини 500 тарҷуманӣ мекунӣ, шпагат мешинӣ мехезӣ. як маслиҳат, шояд бас будагист,
аз рӯи шумо беҳад шикоят бисёрӣ бадай. Ҳамин дар давраи пандемия набудагиш як 15 зан қариб занг зад ки ҳабибуллоҷон додари якпаш ҳомиладорум шавҳарам партофтаима, бо 2 фарзандам шавҳарам партофтаима. ҳамин хали ҳодисаҳо беҳад бисёри бад буд. Мо чандтаоша кӯмак кардем, билет гирифтем, ба Тоҷикистон равон кардем. Албатта мо ҳамеора дар навор ба шумо нишон наметем, кадометия нишон метем. дӯстои азиз, модарои азиз, барое ки шумо дубора пеши ҳар кас ҳар аминхели нохалафо сари хам накунед, мо тасмим гирифтем ки модарҳое ки дар Москва ва Московский област ҳастанд, фарзандҳои дар хонашон фарзандҳои сағира нигоҳ мекунанд, яъне ки падар надоранд, модарҳое ки бешавҳар ҳастанд, яъне чи шавҳаршон дар турма аст, чи дар Тоҷикистон рӯз кардагӣ аст, ё ин ки умуман шавҳар надоранд ва хеле муҳтоҷ ҳастанд. Мо тасмим гирифтем ки 100 нафар модарои тоҷика кӯмак кунем бо продукта. хоб шумо чӣ хел моро меёбед? Ҳамин инстаграме ки ҳоли мебинед, дар ҳамин инстаграм менависен ва сабр мекунед. Мо якта шумода ҷавоб метиҳем. Пеша ки мегӯм ки нафарҳое ки вазъиятшон хуб аст, илтимос нанависен, ризқи сағираро нахӯрен. Мо ҳамагӣ барои 100 нафар кӯмак карда метавонем. Шумо шояд 300-400 нафар бинависен, вале мо ҳамя тафтиш мекунем. вақте ки агар шуморо рӯйхат кунанд ҳам, қабул кунанд ҳам, мактуби шуморо, адресои шуморо бигиранд, мошини хӯрока вақте ки мерава, ҳатман аввал хона даромада мебинем вазъията, баъд волонтёри мо хӯрока метиҳанд. Чунки соли гузашта дар карантин баъзиҳо ай 10 ҷо хӯрок гирифтен. дар ҳамун балконотон карточкао пиёзо пусид, хабараш омад ки шумо шарм кардем ки дига ҳам пакетҳоро бироварда тақсим кунем, чунки мардум мефаҳманд ки шумо зиёд ҳиват қабул кардагиен, дигар рӯтон намешавад, дигарро да битиҳен. ва хабар омад ки шумо ба дигартон гуфтем ки продуктҳомон пусид, шарм мекунем, ай хона бирорем ша, амихалӣ накунем. Фақат бисёр аз муроҷиат мекунанд модарҳое ки тифли майда дора, дар ягон ҷой рафта кор карда наметавона, маҷбурае ки кӯмак бипурса. Мо ҳамеора ба ҷону дил кӯмак мекунем. хӯрокаи мо аллакай харидагӣ тайёр аст, овардагӣ дар склад задагӣ ҳастем ва барои 100 нафар расшод гирифтагием. илтимос кадоме ки мисол шароиташ хуба, ягон ҷо намедонам кор мекунад, ягон салонда кор мекунад, намедонам ягон чойхонада кор мекунад, ё ки ягон магазинда кор мекунад, як чиним чи оварда хӯронда метавонанд фарзандаи худшона, сахти баъд муҳтоҷ нестанд. бигзор шумо муроҷиат накунед ва нафарҳое муроҷиат кунанд ки дар ҳақиқат вазъиятшон хеле душвор аст. барои чи имина ҳамуно, чунки оно маҷбур шуда баъд намехали ҳоҷиё да занг мезананд, ҳоҷиё пешниҳод мекунанд ки биё қатима як шаб хоб рав, чӣ мушкиле дорем, мушкилита ҳал мекунам. ана ҳамун модаро бинависен дар ҳамин инстаграме ки ман шумода нишон додаистам. Беташвиш, ягон кас шуморо ягон чиз талаб намекунад, фақат адрестона метиҳен, рақами телефонтона метиҳен ва волонтёри мо мошин қатъи бурда дар дари хонаи шумо мефуроранд. ҳатман Москва ва Московский област. дар дигар шаҳрҳо зури мо намераса, ҳам раҳ дорад, ҳам Россия муҳоҷираташ, занҳои муҳоҷир хеле бисёр ҳастанд. бахшиш дӯсто, ман намедонам бетайёрӣ гап задистам, хотя ман ҳамаи видеом бетайёрияю, лекин ҳоли камтар ҳаяҷон дорам. Ман намедонам, мехоҳам ягон гапҳои сахт бигӯм, не ки ман хеле қапидистам ҳамун намуди одамора. ин гапҳое ки ман мегӯм мерава адресша меова, ҳамин бисёр аст. мутаассифона мардҳое ки ниятҳои нопок доранд хеле бисёр ҳастанд ва модарҳое ки дар ҳақиқат муҳтоҷ ҳастанд, дар анхели доми анхели мардако меғалтанд, ин хелиёшам бисёр ҳастанд. навора дӯстои азиз, дастгирӣ кунед, поделиться кунед. ҳар куҷо ки ҳаста, ягон группаи намедонам ватсапай, телеграмай, чӣ ҷое ки набоша, фейсбукай партоем, чунки суханои мо ба гӯши модарҳо бираса, ба гӯши модарҳо бираса суханои мо тавонем ки кӯмаки худро ба онҳо бирасонем. Москва ва Московский област. хуб дӯстои азиз, фикру андешаҳои худро дар зери комментария ҳатман бинависен. дига агар қин набоша навора лайк монед, чунки лайку комментария ва ҳамин активни действияҳо бисёр кишид. ютубам видеора
рекомендовать мекунад, рекомендация дар дигар ҷоҳо ва просмотр зиёдтар мегирад. Просмотр ки зиёд гирифт, ҳатман ба гӯши модарҳо мерасад ва нафарҳое ки дар бораи корои хайри мо гапҳои нохуб задем, ки шумо паказуха мекунед, ма як чиз гуфтанем шумода имина ма тарафдори паказухаем. Кадоме агар аз шумо ҳам дӯстон розӣ бошед, нависем ки мо тарафдори паказуха. Бигзор ту паказуха кунӣ, шикам як сағира сер шавад. Хоб бигзор амихали паказухаҳо бисёр шаванд, ки мардуме ки муҳтоҷ ҳастанд ба онҳо як чизое бирасад. Шав баъзе тифлакое ки ҳастанд ки аз гуруснагӣ хоб нараванд дига. Благодаря паказухаи шумо ҳамон кӯдак бега ягон чиз бихӯрад, шиками сер хати хоб раванд. Майлаш барои ҳамин хел агар ягон гапи хуб гуфта метавонед бигӯед, гуфта наметавонед ҳамин морам дилшикаста накунед. Ту накардести, ман накардестам, 3-4 нафари дигам намекунад ва ҳамин хел модарҳои муҳтоҷ мезананд дар қафи шумо борин ҳоҷиёӣ, фақат фикри дига ҷотона мекардагиё. Барои ҳамин хотир ё комментари нормально бинависен, ёки зниктона бигирен, монем ки мо кори нормалнимона пеш бибарем. Ман намехостам ин гапҳоро гап занам, вале маҷбур кардем худтон. Бо ҳамонро мебонӣ никошон ABVGD je уже келиме пере опересете, намедонам и ки ты ай киҷои ты касофату ма ҳама шумо заблокировать кардам. Ба ҳар ҳол шумо бо пайдо шидан мегиред, шумо ранги паразитен, шуморо кишта намешава, ягон хел шуморо ман карда намешава, чунки шумо як роҳи ҳароме гирифтагиен ки устоди шумо шайтон ай ва шуморо дар ҳар ҳолатҳо ва ёрдам мекунад ки роҳҳои нав ба навша нишонтон метиҳад. Барои ҳамин хотир агар ки шумо гапи маро бигирен, биёем шумо қатимо паказуха кунен, шиками дисаи сағира сер шава, дисаи модар бутона ки шаб ором хоб равад вақте ки мебинад фарландакош ба шиками сер хобанд. Хоб боқӣ узр мепурсим ай ҳамае ки маро гӯш кардестин, барои яхе вақт агрессия накунед. Агар яхе худам намефаҳмам, ҳамин агрессия қади инакда фаҳмода мешавад баъзеҳоро. И тасдиқ шудагиай. Инстаграм дар оянда худо хоҳад тамоми занҳои муҳоҷир дар инҷа обуна мешавен ва дар инҷа баъзе наставлениҳо барои шумо мешавад. Инстаграм ҳатман модарҳои тоҷик ҷавоб метиҳанд. Дар инҷа баъзе вакансияҳое ки ҳаста ёфта партофтан мегиранд. Як ҷое мешавад ки фақат барои занҳо модарҳои муҳоҷир мешавад. Барои ҳамин хотир Инстаграм дар оянда барои шумо хеле манфиатовар мешавад. обуна шавед ва ҳар мушкиле ки доред дар Инстаграм бинависен, ба қадри имкон ин командаи мо ҳаст, ба шумо кӯмака мерасонад, кӯмакҳое ки аз дастшон меояд. Хуб дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.